инсон шояд дар зиндагӣ кам иштибоҳ мекард, агар дақиқ медонист дар куҷо хато мекунад. пас бояд талош кард ва дар зиндагӣ огоҳ буд. дуруд ба якояки шумо бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони Синамо, ба хусусан нафароне ки ин даму соат шоу барномаи интеллектуалии мизони хиратро тамошо доранд. чун ҳар вақта дар барномаи мо иштирок менамоянд гурӯҳи ҷавонони фаъол аз донишгоҳу донишкадаҳо. ва пеш аз оне ки мо бозии навро шурӯъ кунем, месазад аз ғолиби даври гузашта ёдоварӣ шавем, аниқтараш аз нафаре ки бевосита ҷавоби дуруст ба муассисаи давлатии телевизиони Синамо хатти пешниҳод кард. суол чунин буд: каниз ва ё ғуломе ки бо пул хариду фурӯш мешуд, ин одам барои куштани нафари дигар истифода мешуд. Таърихи ҳуҷраи кироя, ҳуҷраҳои мадрасаҳои Бухоро ки одамони пулдор харида ба одамони беҳуҷра ба иҷора медоданд. Калима гуфтем аз 8 ҳарф иборат аст. акнун ҷавоби тамошобинро мефаҳмем. марҳамат. ассалому алайкум тамошобинони азиз, ман сокини шаҳри Душанбе Гулнора Мамаҷонова ҳастам. ман мухлиси барномаи шумоям. сипос аз шумо. ва ҷавоби ниҳоӣ, ҷавоби саволе ки пешниҳод шуд? саволе ки ба тамошобинон пешниҳод шуд, агар хато накунам, зархарид аст. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи зархарид буд. муборак бошад ба шумо. ва мехостам бифаҳмам ки шумо хонашин ҳастед ва ё омӯзгор ҳастед? ман дар айни ҳол хонашин ҳастам, соҳибхоназан. ва изҳори сипос ба шумо ки воқеан ҳамин бо дили гарм ба муассисаи давлатии телевизиони Синамо ҷавобҳои худатонро ирсол кардед. ва чун ваъдаи барнома, мо албатта ба он нафаре ки бевосита ҷавоби дурустро ба барнома пешниҳод мекунад тӯҳфа медиҳем. ва марҳамат биёед. ва ин тӯҳфаҳои хоксоронаи мо аз номи сарпараст фабрикаи шири саодат ба шумо ҳадия мешавад. бори дигар ин ғолибият муборак. хуш омадед. акнун дӯстони азиз, мо бозии навро бо иштирокчиён оғоз мекунем. имрӯз дар барномаи мо иштирок меварзанд як гурӯҳи донишҷӯёни хоҳишманд, ҳамин тавр аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахши ҳуқуқшиносӣ. яъне дар оянда ҳама чӣ мешаванд? ҳуқуқшинос мешаванда? ҳеҷ кас муаллим намешавад? кӣ мешавад? шумо муаллима мешавида? ва акнун кӣ барномаро тамошо кард ва кӣ накард? шумо тамошо кардед, дигарҳо тамошо накарданд. яъне аз қоидаҳои барнома огоҳ нестед то ҷӯи. яъне ки гапи шуморо нафаҳмиданд, ҳамин тавр? ё ки шумо фаҳмонда натавонист? акнун ҳамин фаҳмондани ман ҳамин ки барнома шакли телевизионии кроссворду сканворд аст. ба фикрам во хурдаи сканворд пур мекунед, чун шумо донишҷӯ ҳастед. ҳамун сканворд кроссвордашро шакли телевизионӣ аст. дар ин барнома савол барои дарёфти калима пешниҳод мешавад. яъне як калима чанд маъно дорад, инро медонед ва мо маъноҳои гуногунашро мегӯем ва танҳо шуморо месазад ки ҳамун ҷавобро пешниҳод кунед. барнома аз 3 давр иборат аст. даври аввал даври интихобӣ аст. аз 7 нафари шумо бояд 3 нафар монад. дар даври дуюм нафароне ки интихоб мешаванд 3 суолӣ ба онҳо пешниҳод мегардад ва нафари ғолиб дар даври дуюм ба даври ниҳоӣ рохат мегирад ва ӯро месазад ба 7 суол дар даври ниҳоӣ посух гардонад. ана акнун ҳамин аст қоидаи барномаи мо. бо истифода аз заковати шумо барнома чӣ гуна ҷараён мегирад, танҳо қазоватро бинанда мебарорад. акнун мо мегузарем ба даври аввали барнома, даври интихобӣ. розӣ ҳастед ки бозиро шурӯъ кунем? ҳеҷ кас чизе гуфтанӣ намехоҳад? ҳамин тавр дӯстони азиз, даври аввали шоу барномаи интеллектуалии мизони хират оғоз шуд. рафтем. суоли аввал барои интихоби иштирокчии аввал. бо диққат бошед, саросима нашавед, фикр кунед. пас он фикри ягонаатонро пешниҳод кунед. дилбохта, мафтун, ошиқ, ошиқи беқарор.
کلمه از 5 حرف عبارت است. معنای دیگرش بمهر و محبت، بمیل و رغبت، کمجیگر، ترسانچک، ترسو، بزدل. کی جواب دارد؟ از 5 حرف عبارت است گفتیم. مرحمت. شاید جواب سوال سینونیم باشه. سینونیم؟ همین کلمه هایی که ما گفتیم به مهر و محبت، به میل و رغبت، همین سینونیم همین کلمه هستند، یعنی مرادف همین کلمه هستند. و شما رو میسازد اکنون جواب همین کلمه رو پیشنهاد کنید. حتی یک کمک دیگر این که جوابش این دلباخته باشد. دلباخته رو ما گفتیم. دلباخته، مفتون، عاشق. کمک دیگر این که شاعر بزرگ تاجیک و فارس چنین تخلص دارد. خوب، مرحمت. ممکن بدل باشه. بر تن خاک من عاشق بدل بگذار، تو مرا همتک این گنبد دوار مگیر، گفته است شمس تبریزی و جواب کاملا درست است. حالا اکنون ما اشتراکچی اولی برنامه رو انتخاب کردیم. باید اکنون 2 نفر دیگر انتخاب شود. پس فکر کنید طوله کی بلندی میکند؟ من نمیدونم. سوال دوم پیشنهاد می شود. طبق روایت آب حیات نوشیده ابدی است. محافظ آب حیات می باشد. در جهان می گردد و نیکی می کند. معنای دیگرش سبززار، جای سیر سبزه. کلمه از 4 حرف عبارت است. لک لک. عجیب، لک لک چی لکنون سبززار می شده است و بعد سیر سبزه می شده است. انسان باشد. انسان در جهان ابدی است؟ نه البته. شاید جواب سوال ارچه باشد. درخت ارچه. ارچه. بله، از 4 حرف عبارت است. سبز است و دوی ما همیشه سبز است. محافظ آب حیات است ارچه. او را بعضی ها علامه هم نام میبرند. طبق روایت آب حیات نوشیده ابدی است. محافظ آب حیات می باشد. در جهان میگردد و نیکی میکند. سبززار، جای سیر سبزه. گفتیم کلمه خیرات باشد. خیرات؟ بله. خیرات دانش است. از 4 حرف عبارت است گفتیم. چی باشد؟ کی وریانت دارد؟ میگم خیزر باشد. خیزر؟ خیزر ها؟ خیزر تشنه چشمه زندگیش، صد سربی آزاد در بندگیش. گفتش حاجو و جواب کاملا درست است. این کلمه خیزر بود. اکنون سوال سیوم برای انتخاب اشتراکچی سیومی برنامه پیشنهاد می شود. شخصی حاضر جواب، شوخ، هزلگوی و گاه ساده لوح و گل تصویر می یابد. کلمه از 6 حرف عبارت است. آقا هم مثلا میگویند کلمه احترامی است در دولت ترکی عثمانی که وقتی مراجعت به بزرگان استعمال می شود. یعنی یک انسان بزرگ رو می بینند و همون کلمه رو می گویند و گاه از جا هم می خیزند، همچون رمز احترام. با فکر من این کلمه مخصوم می باشد. مخصوم؟ آن گپی عجیبی. خیلی این مخصوم استفاده می شود در ترکیه. یعنی که آدمای بزرگ را بیشتر مخصوم میگویند. بعد همین باز شخصی حاضر جواب بوده است و شوخ بوده است. مخصوم شوخی میکنند. بعد فیلسوف باشه. فیلسوف؟ حالا گپی عجیبی. باز فیلسوف. من شرح دیدم. شخصی حاضر جواب، شوخ، هزلگوی و گاه ساده لوح و گل تصویر می یابد. مرحمت شما. به فکر من این سلطان باشد. سلطان ها؟ خیلی اکنون بعد سلطان ساده لوح و گل می شده است. تخمینی من. تخمین ها؟ باز کی جواب دارد؟
به فکر من افندی است جواب این دو سوال. افندی ها؟ افندی. جواب یگانه افندی است. پس بیاد کف میکنیم. واقعا جواب کاملا درست است. جواب کاملا درست است. اکنون دوستان عزیز ما 3 اشتراکچی رو انتخاب کردیم. 3 اشتراکچی دوره دوم رو. و اکنون میسازد با 4 نفر دیگر خیر و خوش کنیم. چی کنیم که قاعده برنامه همین است و باید تنها اونهایی که بهترین هستند به قول با دوره دوم رو خط بگیرد. شاید شما نیز امکانیت داشتید جواب بدید ولی متاسفانه اولین شده جواب ندادید یا شاید این کلمه ها به سر شما نآمد. به همین خاطر میتوانید برنامه ما رو ترک کنید. بار دیگر خوش آمدید. دوستان عزیز ادامه دارد شو برنامه اینتלקتوالی میزانی خیرات. دوره اول برنامه دوره انتخابی به انجام رسید. ما 3 اشتراکچی رو انتخاب کردیم. اکنون بیاد با اونها شناس میشویم. مرحمت خود رو شناس کنید اکنون. من ازبکov سهراب دانشجوی کورس 2 دانشگاه ملی تاجیکستان فاکولته حقوقشناسی. مرحمت شما. نورسوا منوره دانشجوی کورس 2 فاکولته حقوقشناسی دانشگاه ملی جمهوری تاجیکستان هستم. شما؟ من محمودجان حسنجان دانشجوی کورس 2 فاکولته حقوقشناسی دانشگاه ملی هستم. هر سه شما در برابر دانشجویی چیکار میکنید باز؟ حالا فقط سری خوندن مشغول هستید؟ سری علم. علم؟ بله. دوام یک ماه کدام کتاب‌ها رو خوندید؟ از پیرهن تا راه خوندم سرگذشت سفر مخصوم. ای جلال اکرامی بود به فکرم. نویسنده‌اش دایر به سرگذشت سفر مخصوم گفتن یک شخص. یعنی در همان جا که خوانده بودم. شما چی؟ نخوندم. وقت نشد، وقت پیدا نشد خوندن. سهراب، منوره و حسن 3 تن هستند اشتراکچیان دوره دوم شو برنامه اینتלקتوالی میزانی خیرات. به هر سه شما برار میخواهیم فکر کنید. در دوره دومی برنامه دوره بسیار مشکل است. باید یکی از شما به دوره نهایی رو خط بگیرد. سراسیمه نشوید. وریانت های سوالو پیشنهاد می شود. فقط ذکاوت خودتون رو به کار برید. از کی آغاز کنیم اکنون؟ کی یکم دست می بردارد؟ سهراب؟ با دقت باشید سهراب. 100,000 خیلی زیاد، بسیاری بسیار. کلمه از 3 حرف عبارت است. آن که کارش حسابی نیست. ابله، پس، سفله، فرومایه، خسیس، بخیل، ممسک. ماده چسبنده که با آن بونی کارد را به دسته یا نگین را به انگشتری می چسبانند. جلادهی به چوب، چرم می مالند. سخنی بیهوده، گپی بی معنی. کلمه از 3 حرف عبارت است. در اختیار 10 ثانیه وقت دارید. وقت رفت. ده ثانیه شما با انجام رسید. مرحمت. جواب این سوال موم باشد. موم؟ موم. بسیار عجیب. این جواب یگانه شما است؟ جواب را دیگر عوض نمیکنید؟ نه. در آن نه سایر ماند و نه طایر از بری خاک. دو لک ز لشکر او شد به زیر خاک. نیهان گفته اسانسوری و جواب درست چی بود؟ لک بود. ولی شما موم رو استفاده بردید. هیچ گپ نه. شاید با 2 سال جوابی درست پیشنهاد گردانید. یک مغلوبیت با کنه. اکنون سوالی اول با اشتراکچی دومی برنامه. نام یکی از پیغمبران که او را ماهی فرو برده است. کلمه از 4 حرف عبارت است. این نام را امروز هم والدین به فرزندان میگذارند. کلمه از 4 حرف عبارت است. وقت رفت.
марҳама ҷавоби шумо мунаввара мусо бошад. мусо а мусо. мусо ин ҷавоби ягонаи шумо аст юнус чӣ хел юнус пайғамбареро ки моҳӣ фурӯ бурдааст ва ин ном хеле кам дида мешавад. ин калимаро хеле ҳам кам истифода мебаранд мардум айни ҳол дар байни худ. волидайнам ин ба фикри ман юнус аст. ҳатто ин калима номи яке аз коргардонҳои тоҷик ҳам ҳаст. инашро намедонам. филмҳояшро номбар кунем якеашро агар номбар кунем филми гаравгон боз як филми бисёр сеқисмаи маъруфи дигар доранд. фикри охирини ман ин юнус мебошад. юнус ҳам қурси хуршед дар сиёҳӣ шуд юнус ҳам дар даҳони моҳӣ шуд гуфтааст Али Широзӣ. ба ҷавоб комилан дуруст аст ва коргардони маъруфи тоҷик Юнус Юсупов буд. бале суоли аввал ба иштирокчии сеюми барнома ба Ҳасан. дӯсти меҳрубон, дӯсти наздик. шакли кӯтоҳи лақаби Иброҳим пайғамбар. ин номро имрӯз ҳам волидайн ба фарзандон мегузоранд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. вақт рафт. марҳамат ҷавоби шумо Ҳасан. ҷавоб доред ё на? Не, ҷавоб надорам. мутаассифона Ҳасан ҷавоб надоштанд. аҷаб сабеҳу малеҳи аҷаб халилу ҷамилӣ. вале чӣ суд ки қадри ҷамоли хеш надонӣ гуфтааст Мавлоно ҷомӣ. ҷавоб чӣ буд? ҷавоб халил буд. бале ҷавоб халил буд. бокене суоли дуюм ба иштирокчии якуми барнома боз ба Суҳроб. чӯби дарози тарозу ки ба ду нугаш паллаҳои он овезон ва аз миёнаш ресмон баста мешавад. калима аз 5 ҳарф иборат аст. забонаи тарозу барои муайян кардани вазн дар мобайни мили он гузошта мешавад. тахаллуси шоири машҳури тоҷик. номи паррандаи тезчангол ҷониби сайди худ бо суръати 320 км/соат парвоз мекунад. ҷавоб доред? на ҷавоб нест. не нест. ҷавоб додан наметавонед? не. мутаассифона Суҳроб ҷавоб надоштанд. чӯ шоҳин боз монад аз паридан зи гунҷишкон лагат бояд кашидан гуфтааст Низомӣ. ҷавоби дуруст чӣ буд? шоҳин буд. вале шумо фикр кардеду ягон калима ба саратон наомад. чӣ кунем? бисёр ба фикр фурӯ рафтеду ҷавобро пешниҳод карда натавонистед. суоли навбатӣ ба иштирокчии дуюми барнома ба Мунаввара. бодихат бошед Мунаввара. дар адабиёти форсу тоҷик асари маъруф аст бо номи Толибу Матлуб. муаллифи ин асар соли 1657 дар Самарқанд таваллуд шуда. соли вафоташ маълум нест. номаш Саид Камол аст. тахаллусаш кадом аст? ӯ касби зардӯзӣ доштааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. маъноҳои дигари ин калима офариниш, хилқат, табиат, сифат ва хислати табиии инсон ва ғайри инсон. маҷозан бодихат бошед. маҷозан ақлу заковат аст.
вақт рафт. марҳамат, ҷавоби шумо Мунаввара? филат. филат? ин ҷавоби ягонаи шумо ҳаста? 6 ҳарф дорад. Аҳо. фитрат. шумо гуфтед тахаллусаш ро. абдурауфи фитрат шояд бошад. Фитрат ҳам ҳаст. баъд Саид Камоли фитрат ҳам будааст. ин номе ки аз номе ки ба вай мондаанд. ҳар як шоире ки мешавад ба худ як лақаб дорад. шояд аз ин фитрати зард. маъноҳои дигараш офариниш, хилқат, табиат, гуфтем сифат фитрат аст. ва хислати табиии инсон. фитрат. фитрат аз чанд ҳарф иборат аст? аз 6 ҳарф. 6 ҳарф. ҷавоби ягона? фитрат. фитрат буданд ҷавоби Мунаввара. намедонам чӣ фитрат дошт инсон ки хокистар нашуд зиндоғи пинҳон, гуфтааст ҳозир ва ҷавоб комилан дуруст аст. ҷавоб фитрат буд. бодиқат бошед Ҳасан. шаҳр дар Эрони марказӣ. яке аз зодагонаш дар хатлон замин хоб аст. донандаи ҳама чизро гӯянд. донишманд. калима аз 7 ҳарф иборат аст. суол фаҳмо аст. дар ихтиёр 10 сония вақт аст. бале аз 7 ҳарф иборат аст. яъне ба фикри ман шаҳр дар Эрони марказӣ гуфтен Исфаҳон бошад. Исфаҳон. бале. Исфаҳон. Исфаҳон ҷавоби ягонаи шумо аст? бале. шумо ба суол диққат додед? ҷавоби ягонаи шумо Исфаҳон. бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ин калима ҳамадон буд. мерседали ҳамадон. бале, мо гуфтем яке аз зодагонаш дар хатлон замин хоб аст. донандаи ҳама чизро гӯянд. донишманд. ҳамадонро чӣ мегӯянд? донишманд мегӯянд. донишманди ҳамадон мегӯянд. калима аз 7 ҳарф иборат аст гуфтем. вале мутаассифона ҷавоб дода натавонистед. бокине шӯриши калонтарин зидди арабҳо бо сарварии кӣ доир гашта буд? калима аз 8 ҳарф иборат аст. пардапӯш, ниқобдор, сару рӯи худро бо зиреҳ пӯшида. лақаби ҳаким ибни Ато ки ба ин ном машҳур аст. шӯриши муқанна. аз вақт истифода мебаред? не. ҷавоби шумо? муқанна. бубинед Суҳроб, шумо 2 ҷавоби нодуруст доред. агар ин ҷавоб ҳам нодуруст шавад, баъд чӣ мешавад? шумо тамоман меафтед. вариантҳои дигар нест? не. наршахи чунин менависад. ӯро муқанна бадон хонданд ки сару рӯи хеш пӯшида дошт, аз он ки ба ғоят зишт буд гуфтааст ва ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи муқанна буд. Суҳроб як ҷавоби дуруст дорад, 2 ҷавоби нодуруст. акнун бармегардем боз ба Мунаввара. писари Ҳушанг. калима аз 8 ҳарф иборат аст. қаҳрамони мифологӣ. дар замони подшоҳии ӯ одамон пашми гӯсфандро тарошиданд, аз пашм либосворӣ ва намак бофтанро ёд гирифтанд, аз дарандагон юз, аз паррандагон боз ва шоҳинро барои шикор дастомӯз карданд. девҳоро дар банд андохт. пас аз ӯ писараш Ҷамшед подшоҳ шуд.
калима гуфтем аз 8 ҳарф иборат аст. суол фаҳмо аст? писари ҳушанг. писари ҳушангу падари ҷамшед. бале. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. Мунаввара. марҳамат. ҷавоб доред ё на? не. мутаассифона Мунаввара ҷавоб надоштанд. ҷавоби дуруст ин таҳмурас буд. мутаассифона бокене ду ҷавоби дуруст, як ҷавоби нодуруст. суоли сеюм ба иштирокчии сеюми барнома ба Ҳасан. қаҳрамони шоҳнома дар адабиёт рамзи шоҳи хирадманд ва одил. қисми аввали калима маънои зебоӣ, ҳусну ҷамол, нуру равшанӣ ва қисмати дуюм маънои ҳоло, инак, ҳамчунин, инчунинро ифода мекунад. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. фаридун бошад. фаридун? чӣ хел фаридун? мақсад ин ки гуфтин қаҳрамони асосии шоҳнома аст. боз фаридун боз ҳамчун чи рӯшноӣ гуфтин. фаридун ҷавоб. ҷавоби шумо фаридун? бале. пас биёед каф мекунем. ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи фаридун буд. акнун дӯстони азиз, чуноне ки диққат додед, аз се иштирокчии барнома Мунаввара Бону ба ду саволи барнома ҷавоби дуруст пешниҳод карданд. Суҳроб ва Ҳасанҷон ҳам иштироки хеле хуб доштанд, вале мутаассифона натавонистанд ба даври ниҳоиро хат бигиранд. барои иштироки фаъол ба шумо изҳори сипос мекунем. ҷиҳати иштироки фаъол дар барномаи Мизони Хирад ба ҳар дуи шумо аз ҷониби донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ду китоб тақдим мекунем ва боварӣ дорем ки ин китобҳо барои тақвияти зеҳнияти шумо хидмат хоҳанд кард. Ҳасан ва Суҳроб, чун шумо ё аз сабаби саросемагӣ буд, ё ки ба солҳо диққат надодед, бохтед ва ҷоятонро ба як гулдухтар додед. акнун нисбати бозии имрӯза чӣ назар доред? Яъне чӣ гуна бозӣ ҷараён гирифт ба фикри шумо? аз сабаби оне ки бори якум иштирок карда содем дар ин гуна барномаҳои телевизионӣ, яъне дар оянда низ кӯшиш мекунем ки боз ҳам бисёртар дар ин гуна барномаҳо иштирок варзем ва дигаронро низ ҷалб намоем баҳри чунин гуна маҳфилҳо, чунин гуна барномаҳо. ва ин низ яке аз ба фикри ман хеле аз роҳҳои хуб аст барои ҷалб кардани ҷавонон ба илм, ба дониш ва ба китобхонӣ. яъне қаноатманд ҳастам аз ин барнома ва дилшикаста низ нестам, лекин ин бори аввал аст. яъне насиб дар навбатҳои оянда низ иштирок меварзем. шумо Суҳроб чӣ андеша доред? ин барнома хеле хуб буд. барои он ки аввалин бор иштирок мекунам, он қадар худро нишон дода натавонистам. дигарон даъват мекунам ки иштирок кунам ба ин барнома ва оянда низ ҳаракат мекунам ки боз бисёртар дар ин барнома иштирок кунам. медонед чӣ? ан ҳамин иштироки шумо ин худаш ғолибият ҳаст. шарт нест ки мо ҷои аввалро бигиреду дигар ба даври ниҳоиро хат бигиред. омадан ва худро дар ин барнома санҷидан ин аллакай ғолибият ҳаст. муваффақияти шумо аст ки меояд ва рӯбарӯи чанд миллион мардуми тоҷик масалан андешаҳои худатонро мегӯед, ибрози назар мекунед ва ин бисёр хуб аст ки шумо ҷавонон ба чунин барномаҳо таваҷҷӯҳ доред. бори дигар изҳори сипос. акнун ҳар дуи шумо ба Мунаввара Бону чӣ тавсия медиҳед дар даври ниҳоӣ?
чӣ гуфтанӣ доред? ба мунаввара пеш аз ҳама гуфтаниам ки ба саросимагӣ роҳ надиҳанд ва албатта низ ки насиб ҷои якумро низ сазовор мешаванд. Гуфтани ман ҳамин ки саросима нашаванд, ҳаминаш басанда, дигараш яъне ки шитобро пеша накунанд. бисёр хуб. акнун ба ҳар дуи шумо боз ҳам изҳори сипос, муваффақиятҳои пайвастаи эҷодиро таманно мекунем. хушомадед. ҳамин тавр дӯстони азиз, мо омадем ба даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалӣ Мизони хирад. ва чуноне ки мебинед, аз 7 иштирокчии аввале ки дар даври аввал буд, танҳо як гулдухтар Мунаввара Боно ба даври ниҳоиро хат гирифт ва шуморо дар ин давр 7 сол интизор аст. Мунаввара, фикр кунед, саросима нашавед. оғоз кунем. марҳамат. номи арабию форсии Гиппократ калима аз 6 ҳарф иборат аст. духтури юнонӣ имрӯз табибон бо номи ӯ савганд ёд мекунанд. калима аз 6 ҳарф иборат аст гуфтем. суол фаҳмо аст? пас дар ихтиёр 10 сония вақт доред. марҳамат, ҷавоби шумо Мунаввара Боно. агар шумо табиб мешудед, ҳозир ба фикрам ба ин суол ҷавоб медодед? шояд а? бале. вале чун шумо дар бахши ҳуқуқшиносӣ мехонед, шояд ҷавоб гардонида тавонед. акнун марҳамат. ҷавоб доред ё не? не, ҷавоб надорам. мутаассифона Мунаввара Боно ҷавоб надоштанд ва ҷавоби дуруст ин калимаи буқрот буд. буқрот буд Мунаввара. ба хотиратон омадаам ба фикрам. бале. вале чӣ хеле ки дар фикр кардан наомадам. бо ки не? суоли дуюм пешниҳод мешавад. одами серҳаракати баҳраҷӯ ба нафъи худ ҷустуҷӯ чолок. калима аз 4 ҳарф иборат аст. ҳиллагар, макор, фиребанда, таррор, дузд. лақаби қаҳрамони асари бадеӣ. калима аз 4 ҳарф иборат аст гуфтем. барои фикр кардан 10 сония вақт дода мешавад. шояд ин айёр бошад. айёр. айёр. чӣ хел айёр акнун? шумо дар он ҷо қайд кардед ки ҷусту чолок, серҳаракат, шахси ҳушёру бисёртар айёр. лақаби қаҳрамони асари бадеӣ мо ки аст? инашро намедонам, лекин ин шахси ҷусту чолок, шахси серҳаракатро шояд айёрам ном баранд. айёрам? ҷавобро қабул кунем. бародарсипоҳон яке ёр будӣ ки ҷанговару шӯху айёр будӣ, гуфта Саъди Шерозӣ ва ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи айёр буд ва он қаҳрамони асари бадеӣ ин самаки айёр буд. ба хотиратон омада? саволи сеюм пешниҳод мешавад. сир, саримсоқ. калима аз 8 ҳарф иборат аст. номи яке аз подшоҳони машҳури юнони қадим осиёи марказиро низ забт кардааст. калима аз 8 ҳарф иборат аст.
ҷавоб ҳаст? шумо ба фикрам аз таърих огоҳ ҳастедан? дар бале таърих чандон худ ба- мехонед? чандон ба хаёлам наомадааст. намебиёяда? бале ҳатто номи аспи ӯ буцефал аст. селавия Сальвадор? се гуфтед, бо ҳарфи се гуфтед, бисёр аҷоиб баромад намин. Кадом калима будан намин? бо ҳарфи се гуфтед. Ҷавоб ҳаст ё не? ин ки аст? ин ки аст? Ин ки аст Мунаввара? искандар ба хаяли ман ин искандар буд. искандар буд, бале. Искандар. Искандар буд, бале. ҷавоби ягона? ин искандар аст. сурма шуд гарди суми тавсани ту қайсарро, аз ғубори дарад искандару хоқонро тоҷ гуфтааст шоир. ва ҷавоб комилан дуруст аст. бале, ин калимаи искандар буд. суоли чорум пешниҳод мешавад. Мунаввара, номи яке аз донишмандони юнони қадим асри сеи пеш аз милод, муаллифи китоби машҳури илмии ҳандаса Евклид. калима аз 7 ҳарф иборат аст. номи яке аз донишмандони юнони қадим асри сеи пеш аз милод, муаллифи китоби машҳури илмии ҳандаса Евклид. китоби машҳури илми ҳандаса Евклид. калима аз 7 ҳарф иборат аст. вақт рафт. марҳамат. ҷавоб ҳаст ё не? як бор дигар. ҷавоб доред ё не? не ҷавоб надорам. ҷавоб надоред. ҷавоб надоштанд Мунаввара ва ҷавоби дуруст таноби хаймаҳо бар гирди лашкарҳои ҳоҷ, 100 000 ашколи уқлидус ва бурҳон диданд, гуфтааст Хоқонии Шарвонӣ. инҷа ҷавоб чӣ буд? уқлидус. уқлидус буд, бале. ду ҷавоби дуруст, ду ҷавоби нодуруст. суоли панҷум пешниҳод мешавад. номи ғуломи Султон Маҳмуд ки то ба дараҷаи вазирӣ расидааст, калима аз 3 ҳарф иборат аст. шояд ин номи ғуломи Султон Маҳмуд ин Аёз буд. Аёз? Аёз, бале. чӣ хел аёз? аз ҳама шахси наздик ба Султон Маҳмуд ин Аёз буд. ҳамин аёз чӣ гуна инсон буд? бо савод буд, ҳозирҷавоб буд, чӣ буд? донишманд буд? дар бораи вай маълумот надорам, лекин ҷавоби савол ин аст ки ин шояд ин Аёз бошад. аёз. ҷавоби Мунаввара аёз будааст ва ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи аёз буд. бале, бале. суоли шашум. шӯрангези шаҳр сифати маҳбубаи фаттон ки шаҳрро ба ғулғула меандозад. калима аз 8 ҳарф иборат аст. як нав шеъри хурд ки мазмуни шух ва шӯрангез дорад. шеъри шух аст ҳамин калима. суол барои шумо фаҳмо аст? фаҳмо нест. камтар содатар. ҳоло ҳам шеъри шух аст. сифати маҳбубаи фаттон, маҳбубаи бисёр зебо ки шаҳрро ба ғулғула меандозад, яъне шаҳрро ба шӯру мағал меандозад. вақте як нав шеъри хурд ки мазмуни шух ва шӯрангез дорад. шеъри хурд асту, мазмунан шух асту, дилчасп асту, дилрас. ҳатто баъзан тақлидҳо ҳам мекунанд ширинкорон.
дар ихтиёр 10 сония вақт доред. ҷавоб ҳаст ё не? Не, ҷавоб надорам. мутаассифона мунаввара ҷавоб надоштанд. ба ин маънӣ хоҷа ҳофиз мегӯяд фиғон кин лӯлиёни шуху ширинкори шаҳрошӯб чунон бурданд сабр аз дил ки туркон хони яғморо гуфтааст. Шаҳрошӯб. бале, ҷавоби дуруст ин шаҳрошӯб буд. вале шумо бисёр фикр кардеду шаҳрошӯбро фикр карда натавонистед. бо ки не? саволи ҳафтум пешниҳод мешавад. инам аз таърих аст. аз таърих ва ҳуқуқ огоҳ ҳастед. боварӣ дорем ба ин суол шояд ҷавоб дошта бошед. бо диққат бошед. асри 15 дар давлатдории темуриён давлати дигаре арзи ҳастӣ намуд ки асосгузори он абулхайрхон буд. вале ин давлат бо номи набераи ӯ сахт алоқаманд аст. сулола аз номи ӯ гирифта шудааст. ин нафар бо муғулҳо муоҳида баста соли 1499 ба истилои мовароунаҳр шурӯъ мекунад. дар соли 1499 бухоро ва соли 1500 якум бор ва соли 1501 дубора самарқандро забт менамояд. ӯ тавонист ки ба сулолаи темуриҳо хотима диҳад. соли 1510 шоҳи Эрон баъди ғалаба бар лашкари ин шоҳ ва кушта шуданаш аз косахонаи сари ӯ ҷоми шароб сохтааст. калима аз 10 ҳарф иборат аст. дар соли 500 асри 15 ё инчунин 501 ин Шайбонихон буд ки забт карда буд. ҷавоби ягонаи шумо? Шайбонихон. Шайбонихон. ҷавоби мунаввара Шайбонихон будааст ва ҷавоб дуруст аст. Комилан дуруст аст. ин Шайбонихон аст. мунаввара бо истифода аз заковати худ бинандаҳои азиз тавонист дар шоу барномаи интеллектуалии мизони хират ба 4 суол ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод гардонад. ин ғолибиятро дар барномаи мизони хират ба шумо табрик мегӯем. мунаввара ташаккур. ҷиҳати иштироки хеле ҳам фаъол ва намунавӣ дар барномаи мизони хират ба шумо 2 тӯҳфа аз ҷониби донишгоҳи аграрии тоҷикистон, яке китоби маснавии маънавӣ мавлоно ҷалолиддини балхӣ ва дигаре як тӯҳфаи дигар ба шумо тақдим мешавад ва ин ғолибиятро ба шумо таҳният мегӯем. акнун мунаввара чун шумо ғолиби даври ниҳоӣ гаштед, ҳамин ғолиб омадан чӣ ҳиссиёте аст барои нафаре ки зинаи аввалро мегирад? як ҳисси аҷиб аст. ба бинандагони азиз гуфтани дорам ки онҳо метавонанд дар ин озмун иштирок кунанд ва ғолиби ин барнома шаванд. бори аввал буд ки дар ин барнома иштирок мекардем. шояд аз ҳамин сабаб бошад. яъне шумо пеш аз ин дар ягон шоу барномаҳои зеҳнӣ иштирок накарда будед? Не. ин таҷрибаи нахустин аст? аввалин, бале. яъне мо фикр мекунем ки шумо дар нашрҳои баъдӣ боз ҳам ҳамкорӣ мекунед ва меоед дар барномаи мо иштирок мекунед бо гурӯҳатон, бо дӯстонатон, бо ёру рафиқонатон. бале. бори дигар ин ғолибият ба шумо муборак бошад. раҳмат. ҳамин тавр дӯстони азиз, ғолиби мутлақи даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хират мунаввара норасва интихоб шуданд, донишҷӯи бахши дуюми факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон. ин ғолибият бори дигар ба шумо муборак бошад. мунаввара. ташаккур.
ҳамеша бо телевизиони дӯстдоштании синемо буданро аз хотир набароред. То дидори баъдӣ, хайр.